театри драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом пешниҳод мекунад аудио спектакл моҷаро дар чойхона. инҷи кани биё ҳазратино. Гузаред. Чӣ аҳвол дорӣ? Наъс ҳастӣ? Саломатит хуб аст? Худоро шукр. Имрӯз гап навбати ки? Чаро одам кам? имрӯз навбати тоҷи хурас бояд бошад. Тоҷро аз куҷо меёбӣ? Он 2 ҳафта пеш рафт. Тоҷ марди кор шуда бошад, гапа ки мегирад? аз рӯи асари Нурулло Абдуллоев моҷаро дар подаҷо. масъалаи асосиямон фақат хӯрдан. ҷои ҷамъшавиямон фақат чойхона. вале ҳамин ки суҳбат аз боби қавму нажот, ватандорию ватандӯстӣ рафт, хобамон мебарад. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳри дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгири дафтари швейтсарӣ оид ба ҳамкорӣ дар Тоҷикистон ва ҳамкори Кандефем амалӣ мешавад. аз 25 то 30 декабр ҳама рӯза соатҳои 7:20 ва 21:20 аз мавҷи Кандефем бишнавед.